салом бинандагони азиз. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон ки дар пойтахти узбекистон шаҳри Тошкент баргузор шуд, 3 медал, як нишони тилло, як нишони нуқра ва як нишони биринҷӣ ба даст оварданд. Акмалиддин Каримов, паҳлавони номдори тоҷик, дар самбои варзишӣ дар рақобатҳо дар вазни то 58 килограмм бори аввал ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. воқеан ӯ дар қуввозмоии ниҳоӣ бар варзишгари Русия Саян Хиртек дастболо шуд. Акмалиддин дар таърихи варзиши тоҷик чорумин паҳлавон аз Тоҷикистон аст ки баъди Саидмумин Раҳимов, инчунин ду паҳлавони дигари тоҷик баъди Беҳрӯзи Хоҷазода ва Хушқадам Хусравов медали тиллои қаҳрамонии самбои ҷаҳонро ба даст овард. ва имрӯз дар ин суҳбати мо дар студияи бахши тоҷикии радиои Озодӣ дар шаҳри Душанбе ҷаҳонпаҳлавон Акмалиддин Каримов, инчунин собиқ қаҳрамони ҷаҳон ва барандаи қаҳрамонии кунунии ҷаҳон дар шаҳри Тошкент Хушқадам Хусравов, инчунин дабири кулли Федератсияи самбои Тоҷикистон довари дараҷаи байналмилалӣ Маҳмуд Абдуллоев иштирок доранд. шуморо меҳмонони азиз ба студия хайрамақдам мегӯям ва ҳамчунин шуморо бо дастовардҳои бузургатон табрик мекунам. шурӯъ мекунем суҳбати худро аз Акмалиддин Каримов, зеро ниҳоят баъди чандин ширкати ӯ дар мусобиқоти қаҳрамонӣ ва бахусус бори панҷум дар финали қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбои варзиши ӯ ба гирифтани медали тилло мушарраф гашт. Акмалиддин, оё шумо бовар доштед ки дар Тошкент қаҳрамони ҷаҳон мешавед? ташаккур. Ман моҳи марти соли ҷорӣ ки дар шаҳри Москва чемпионати ҷоми ҷаҳон баргузор гардид, ман ба ин мусобиқа сафар кардам. дар чемпионати ҷоми ҷаҳон сазовори медали нуқра гаштам. пас аз он дар ҳамон шаҳри Москва то моҳи ноябр то чемпионати ҷаҳон мо тайёрии худро дар шаҳри Москва гузарондем, тайёриҳоро дидем ва дар ҷоми ҷаҳон ки дар шаҳри Ленинград Федератсияи Россия баргузор гардид, дар ин чемпионати ҷоми ҷаҳон сазовори медали нуқра гаштам. баъдан мо тайёрии мо хеле хуб гузашт ки дар як машқи дастаҷамона дар шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Россия машқи дастаҷамона бо тими мунтахаби самбои Федератсияи Русия баргузор гардид. ин машқи дастаҷамонаро мо гузарондем. баъдан боз баргаштем ба шаҳри Москва, дар мактаби самбо 70 тамрини худро идома додем ва охирон машқи дастаҷамии ман дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардид ки ман дар ин машқи дастаҷамӣ тайёрии хуб дидам ва бо як тайёрии хуб ба ин чемпионати ҷаҳон ман сафар кардам ва ин маротиба 11 буд ки дар чемпионати ҷаҳон ман байни калонсолон иштирок кардам ва ҳарифони ман аз дар вазни 58 кило ҳарифони пурқувват ҳастанд ки аз ҷумҳурии Гурҷистон, аз Федератсияи Россия. мо тӯли чанд сол аст ки бо якдигар дар чемпионатҳои ҷаҳон рақобат мекунем, ғолиб мешавем, бо якдигар мағлуб мешавем ва усулҳои якдигарро хеле хуб медонистем. ман 4 дафъа дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори медали нуқра ва 3 маротиба дигар сазовори медали биринҷӣ гашта будам ва имсол хеле кӯшиш кардам ки бо ин дар ин чемпионати ҷаҳон медали тилло ба даст биёрам. хушбахтона бо паҳлавонони пурқувват 3 ғалаба ба даст овардам ва дар охири финалӣ
қаҳрамони ҷаҳон аз Федератсияи Россия Саян Хертек буд, ки хеле ҳарифи асосии ман, ҳарифи пурқуввати ман Саян Хертек буд. Ман бо як тайёрии хуб баромадам. Хушбахтона ин паҳлавони русро мағлуб кардам, ба орзуи деринтизори худ расидам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоштам. ташаккур. воқеан шумо ва хушқадамро паҳлавони номдор, мураббии варзида Муҳаммад Шариф Сулаймонов ба воя расондааст ва хушбахтона ин дафъа ӯ ҳамроҳи шумо дар Тошканд буд. ва оё шумо эҳсос кардед, ки бо шумо мураббӣ аст, бо шумо устод аст ва чӣ гуна қувва бахшид ширкати ӯ дар ин мусобиқот? бале, устод, мо аз синни хурдӣ тӯли 15 сол таҳти роҳбарии устод Муҳаммад Шариф Сулаймонов тамрин кардем ва дар чандин мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ иштирок кардем. ҳамроҳи мо хизматҳои устод Муҳаммад Шариф Сулаймонов бениҳоят ба мо зиёд расидааст. ба варзиши тоҷик хизматҳои устод Муҳаммад Шариф Сулаймонов бениҳоят зиёданд. ман 15 сол бо роҳбарии устод Муҳаммад Шариф Сулаймонов машқу тамрин кардам. вақте ки устод ба нафақа баромаданд, мо тӯли 2 сол таҳти роҳбарии устод Давлатхоҷа Раҳимов тамрин кардам. баъдан ва тӯли 2 соли охир таҳти роҳбарии устод Абдуллоев Абдураҳмон тамрин кардам, ки ҳамин устодо хеле ба ман кӯмак карданд, ёрӣ расонданд ман, ки то ин ки ман ба ин хуллаҳои баланди варзишӣ ноил шавам. ташаккур. хушқадам, маълум аст ки шумо соли 2018 дар Бухарести Румыния қаҳрамони ҷаҳон шудед ва ин дафъа дар вазни то 64 кило медали нуқра гирифтед. оё шумо аз ширкати худ ва натиҷаи ба даст овардаи худ дар шаҳри Тошканд қаноатмандед? ташаккури зиёд. вақте ки баъд аз ҷоми ҷаҳони дар шаҳри Москва аввалин бор, яъне дар вазни 64 килограмм ман қуввозмоӣ намудам ва хушбахтона ба дуюмбора ба гирифтани ҷоми ҷаҳон сазовор шудам. ва баъд аз ҷоми ҷаҳон ман хеле тайёриҳои хуб дидам, ҳарчанд ки тайёриҳои ман дар дохили мамлакат гузаштанд. ва бо як тайёрӣ, бо як рӯҳияи баланд ман ба чемпионати ҷаҳон рафтам ва хушбахтона дар чемпионати ҷаҳон, яъне бо ҳарифон аз давлати Қирғизистон, Америка ва Италия ва охирини ниманиҳои ман ин бо варзишгари русиягӣ буд, ки ман дар як мусобиқа бо бартарии на чандон калон аз ӯ мағлуб шуда будам ва ман хеле ҷиддӣ, яъне худамро настройка кардам ва бо дар охирини ниманиҳои, яъне қуввозмоӣ намудем ва ба ҳисоби 8-0 ман ӯро мағлуб намудам. ба охирии финалӣ баромадам. вақте ки ман ба охирии ниҳоӣ ки баромадам, ман хеле боварӣ зиёд доштам, ки ман дуюмбора қаҳрамони ҷаҳон мешавам ва шояд ҳамин боварӣ маро намонд, ки ман, яъне сади роҳи ман шуду ман натонистам, ки ба гирифтани медали дуюмбораи тиллои ҷаҳон сазовор гардам. ва ман, яъне кӯшиш менамоям, ки ҳамин хатогие ки дар, яъне финали чемпионати ҷаҳон кардам, ин хатоиро ислоҳ намоям ва дар мусобиқаҳои оянда ва дар чемпионати ҷаҳони меоянда, ки дар шаҳри Ашқободи давлати Туркманистон баргузор мегардад, кӯшиш намоям ва орзуи ман ин дуюмбора қаҳрамони ҷаҳон шудан аст ва яъне меҳнат менамоям, заҳмат мекашам, то ин ки орзуи худамро амалӣ созам ва боз парчами давлати азизамро баланд бардорам. яъне дар Тоҷикистон ҳоло нафаре нест, ки 2 бор қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи самбои варзишӣ шуда бошад. бале, мо 4 нафар, яъне баъд аз устод Саидмин Раимов, Беҳрӯзи Хоҷазода ва ман ва Акмалиддин якборӣ қаҳрамони ҷаҳон шудаем ва кӯшиш менамоем, ки дуюмбора боз қаҳрамони ҷаҳон шавем. ҳам ман, ҳам Акмалиддин, ҳам Беҳрӯзи Хоҷазода, яъне шанс дорем. ҳоло, яъне вақт ҳастай, кӯшиш намоем, ки боз парчами давлатамонро баланд бардорем.
муҳтарам абдуллоев, дар риштаи самбои размӣ мо ду қаҳрамон дорем, ҳаминтур не? дуруст аст. Шумо дуруст қайд кардед, ки имрӯзҳо солҳои охир дар риштаи самбои размӣ тими мунтахаби Тоҷикистон натиҷаҳои хуб ба даст оварда истодааст ва бори аввал соли 2007 Сайриддин Икромов дар шаҳри Прагаи Чехия ба ҳамин унвони қаҳрамони ҷаҳон ноил гардида буд. Баъдан соли 2009 ҳамин унвонро Эраҷ Раҳимов такрор намуд ва дар ҳамин риштаи самбо феълан мо 2 нафар қаҳрамони ҷаҳон дорем. хуб ҷоизадорон барои мо ҳастанд, хеле бисёр ҳастанд, лекин дар риштаи самбои размӣ фақат 2 нафар ҳастанд. зимнан кумитаи байналмилалии олимпӣ имсол федератсияи байналмилалии самборо ба таври доимӣ пазируфт. оё ин маънои онро дорад, ки самбо аллакай намуди олимпӣ шуд ва ба бозиҳои олимпӣ шомил мешавад? ташаккур. ҳамин саволро бисёр шахсоне ки ба самбо таваҷҷӯҳ доранд ба мо савол медиҳанд. бояд якчора қайд кунам, ки пазируфтан ё эътироф шудани гӯштани самбо ин як дастоварди бузург аст аз тарафи кумитаи байналмилалии олимпӣ, ки моро шинохтанд ҳамчун намуди варзиш ва мо аз дигар таҷрибаҳои дигар намудҳои варзиш яъне ки медонем, ки бисёр намудҳои варзиш то 10 солаҳо яъне ки эътироф шуданд, лекин бар бозиҳои олимпӣ ворид нашуданд. аз ҳамин хотир бисёр шахсон ба ман савол медиҳанд, ки кумитаи байналмилалии олимпӣ шуморо шинохт ё ки эътироф шуд. онҳо намедонанд, ки шинохтан дигар асту ба бозиҳои олимпӣ ворид кардан дигар аст. аз ҳамин лиҳоз мо ин соле ки 2024 олимпиадаи навбатӣ баргузор мегардад дар шаҳри Порис, дар ин ҷо гӯштани самбо ворид шудагӣ нест, барое ки дар он ҷо он намудҳои варзиш аллакай таздиқ шуданд ба бозиҳои олимпӣ ва мо интизор мешавем, ки соли 2028 дар Лос-Анҷелеси иёлоти муттаҳидаи амрико ҳамин бозиҳои олимпӣ баргузор мегардад ва дар он ҷо самбо метавонад, ки ҳамчун як намуди ба таври ки фестивал мегем, ки намуна намоишӣ, яъне ки метавонад, ки дар он ҷо ҳамин ворид шавад самбо ва баъдан мо метавонем гӯ, ки соли 2032 шояд ки намуди самбо ба бозиҳои олимпӣ рохат гирад. лекин ворид кардан ба бозиҳои олимпӣ аз тарафи кумитаи байналмилалии олимпӣ вобастагии калон дорад. аз ин хотир имрӯз мо гуфтан наметавонем, ки имрӯз самбо дар бозиҳои олимпӣ шомил аст. дар воқеъ ман соли 1980 дар олимпиадаи Москав будам ва он замон иттиҳоди шӯравӣ кӯшиш мекард, ки самбо ба бозиҳои олимпӣ дохил шавад. бубинед, 41 сол гузаштааст, вале то ҳоло намуди самбо ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил нашудааст. ҳарчанд дар ҷаҳон беш аз 90 кишвар то 100 кишвар, ҳозир мумкин ки бештар аз 100 кишвар дар он ҷойҳо ин намуд роҳандозӣ шудааст ва самбо ба ҷуз аз бозиҳои олимпӣ дигар дар ҳамаи мусобиқоте ки баргузор мешавад, аз ҷумла бозиҳои осиёӣ, бозиҳои соҳилӣ, бозиҳое ки дар толори сарпӯшида мегузаранд, ба ҳамаи онҳо шомил аст ва варзишгарони мо пайваста ба комёбиҳо ноил мешаванд. бале, марҳамат. шумо дуруст қайд кардед, ки соли 1980 бисёр як шанси хуб буд самбо ба бозиҳои олимпии Москав дохил шавад, чунки дар ҳамон ҷо як талабот буд, ки ҳамон давлате ки бозиҳои олимпиро мегузаронад метавонад, ки як намуди миллии худро ба бозиҳои олимпӣ яъне ки ворид намояд. ин шанси беҳтарин буд ва самбо ҳамчун номзад, ки ҳамчун намуди миллии Русия ва иттиҳоди шӯравӣ мегуфтем, метавонист, ки шомил шавад. азбас ки аз тарафи сарвазири ҳамон тарафаи ҳамон вақтаи Индира Ганди аз сарвазири Ҳиндустон ба
роҳбари ҳамон давлат Леонид Ильич Брежнев ки буд ба ӯ илтимос кард ки намуди самбо як намуди шӯҳратёфта аст ва фақат як сухане ки ҳамон намуди чавгонбозиро ба бозиҳои олимпиро рохат кунанд ки ворид кунанд ва ба ҳамин гапи сарвазири Ҳиндустон розӣ шуданд ва мин баъд ҳамин самбо аз хеле аз дигар бозиҳои олимпӣ дур монд, чунки соли 1984 баъдан дар амрико буд бо ҳамон сиёсатҳои ба ҳамамон маълум иттиҳоди шӯравӣ дар он олимпиада иштирок накард. соли 1988 дар Кореяи Ҷанубӣ дар Сеул шуд, Корея ҳамон намуди теквондоро ворид намуд ва соли 1992 дар Барселон иттиҳоди шӯравӣ барҳам хӯрд ва як воқеаҳо ё сиёсатҳое буданд ки дигар дунболи ҳамин кори самбо намудҳои олимпӣ дигар дур монда мечид ва ҳамин самбо баъди ҳамин хеле дигар аз ҳамин бозиҳои олимпӣ ва аз умуман ҳамин чорабиниҳо хеле қафо монд. Барои ҳамин самбо мушкил шуд ва имрӯз чӣ хеле ки шумо дуруст қайд кардед ки қариб ки самбо дар тамоми мусобиқҳое ки шумо эълон кардед ки бозиҳои осиёву аврупоию масалан универсиадаи умумиҷаҳонӣ ворид шуд ва ягона қадаме мондааст ки бозиҳои олимпӣ. Мо боварӣ дорем ки намуди маъмул аст, машҳур аст ва ба ҳамаи мо маълум аст ки бисёр самбочиёни кишварҳо ба бозиҳои дар риштаи гӯштини ҷудо натиҷаҳои хуб ба даст оварданд. Ҳоло ки мисол Комроншоҳи Устопориён мегӯем ва қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи самбо дар байни ҷавонону наврасон қаҳрамони Осиё аст ва бинед ки дар рейтинг дар мақоми шоиста аст ё ки Беҳрӯзи Хоҷазода қаҳрамони ҷаҳон имрӯз дар риштаи зудо масалан фаъол аст. Ино ҳама самбо аст ва дар дигар кишварҳо ҳамин хел аст ки бисёр самбочиёни ҳамон кишварҳо дар бозиҳои олимпӣ яъне ки рохат мегиранд, гӯштин мегиранд ҳамон замоне ки вақте ки гӯштини ҷудо дар иттиҳоди шӯравӣ вақте ки ҳамон бозиҳои олимпӣ шуд ҳамаи ҳамон вақт ҷудо набуд дар иттиҳоди шӯравӣ ҳамон самбочиёни ҳамон тими мунтахаби иттиҳоди шӯравӣ рафтанд дар бозиҳои олимпӣ ва ба натиҷаҳои хуб ба даст оварданд. умед мебандем ки мин баъд ин намуди самбо намуди олимпӣ мешавад ба барномаи бозиҳои тобистонаи олимпӣ шомил мегардад ва қаҳрамонҳои олимпӣ ҷоизадорони олимпӣ аз тоҷикистон ба миён меоянд. ва як чизи дигарро мехостам аз шумо пурсам ки шумо дар Тошкент будед ва умуман вазифаҳои зиёде доред ки ҳам довар ҳастед ва ҳам ба ҳайси муовини аввали иттиҳоди самбои Осиё фаъолият доред ва чӣ вижагие буд дар мусобиқаи қаҳрамонии охирин дар Тошкент? ман дар назар дорам мана вазна бубинед, аввал аз рӯи 10 вазн буд, ҳоло 7 вазн. ҳаминҳоро шарҳ диҳед. албатта талаботҳо дигаргун шуда истодааст, чун дигар намудҳо дар қонуну қоидаҳои худ баъзе тағйироти иловаҳо ворид мекунанд. Инчунин гӯштини самбо чӣ хеле ки дидем дар баъзе қонунҳои қоидаҳои худ баъзе иловагиҳо яъне тағйиротҳо ворид кард ва ҳамчунин аз 10 вазне ки қаблан ки буд 9 та буд имрӯз ихтисор шуд ба 7 расид ва ин як талабот аст ки бояд ки ҳамон намудҳое ки якҳарба ё мегӯем ки намудҳои ҳамин гӯштин бояд ки на аз 10 ваз ва 8 ваз зиёд бояд бошад. Ин талаботи боз ҳамон кумитаи хартаи олимпия аст ки онҳо мехоҳанд ки чӣ қадар ихтисор кунанд ки камтар бошад, яъне ба ҷудо наздик шуд. бале ва боз ба ҳамон талаботе ки кумитаи байналмилали олимпия онҳо ҳам ҳамин хел талаботҳошон аст ки камтар бошад вазну. Аз ин хотир ҳамин чиз камтар шуд. Дар баъдан як чизи дигаро бояд қайд кунам ки бисёр кишварҳо мо медонем ки Федератсияи Русия дар мақоми аввал аст дар риштаи самбо дар ҳисоби масалан dastavî. ва чӣ хеле ки мо дидем имсол дар ин мусобиқот бисёр рақобатҳое буданд ки ҳатто президенти Федератсияи самбои Россия дар як мусоҳибааш гуфт ки мо бисёр ба мушкилотҳо пешрӯ шудем, яъне ки бисёр рақобатҳо дигаргун шуданд ба тими Федератсияи Россия бо бисёр тимҳо, яъне ки муқобилат ба сахт нишон доданд. Яъне ки бубинед ки Хушқадам Хисраву як варзишгари Федератсияи Русия бо ҳисоби камон 8-0 мағлуб кард. ё ин ки Акмалиддин дар вохӯрии ниҳоӣ варзишгари номдор ки
монанди акмалиддин қаҳрамони ҷаҳону ҷоизадори чемпионатҳои ҷаҳон буд, аврупо буд, масалан ва дар дигар вазнҳо ҳамин хел. Ва ҳатто тими занони Русия дар ҳисоби даставӣ масалан аз мақоми сеюмам маҳрум шуданд. леки тоҷикистонро бинед ки дар ҳисоби даставӣ дар байни 56 давлат мақоми сеюмро касб кард, ки ин барои мо як дастоварди бузург аст. Ва Федератсияи Россия ҳам дар айни ҳол тоҷикистонро ҳамчун як рақиби пурқуввати худ ба ҳисоб мекунад. бале ташаккур. мо хеле суҳбат кардем дар мавзӯи варзиш, вале бинандагони мо мехоҳанд дар бораи қаҳрамонҳои худ ҳарчи бештар иттилоъ бигиранд. ва акмалиддин, шумо қаҳрамони ҷаҳон, ва бигӯед аввал ба бинандагон кай дар куҷо таваллуд шудаед ва кай ба ин навъи варзиш шумо шумул варзидед. умуман чӣ гуна шумо дар соҳаи варзиш, дар риштаи варзиш дар муддати манамин 20 сол фаъолият доред, дар бораи худ, дар бораи хонаводаи худ. ва воқеан шумо аввалин шуда вақте ки ба Тоҷикистон омадед, вақте ки ба хона рафтед, ба пеши кӣ рафтед? Ки аввалин шуморо пешвоз гирифту табрик гуфту? дар хона мо аввалин вақте ки қаҳрамони ҷаҳон шудем, аз фурудгоҳ рост ба манзили худ рафтем, ба пеши модари худ, ки тӯли чандин сол аст ки модар дуо мекунад, дуо медиҳад ки фарзанди ман дар ин чемпионати ҷаҳон унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст биёрад. ва аввалин шуда мо пеши модар рафтем ва дуои модарро гирифтем. бо баъдан мақсад дар оянда боз ҳам хеле кӯшиш мекунем ки ба дуои модар парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. ман 5 январи соли 1990 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадам, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар кӯчаи Махсуми Акбар зиндагӣ мекунам ва мактаби миёнаи умумии рақами 29-ро хатм намудам соли 2007. баъдан ҳуҷҷатҳоямро ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмир Раимов супоридам. соли 2011 донишкадаи тарбияи ҷисмониро хатм намудам. пас аз вай тӯли 1 сол дар клуби варзишии артиши вазорати мудофиа адои хизмат намудам бо роҳбарии клуби варзиш Фарҳод Раҳматуллоев. тӯли 1 сол баъдан боз хел машқу тамрину ҳаёту фаъолияти худро дар ҳамин шаҳри Душанбе идома додам ва ба орзуи ки ман тӯли 10 сол аст ки дар ин чемпионатҳои ҷаҳон иштирок мекунам, ба ҳамин орзуи деринаи худ расидам. шумо оиладор ҳастед? бале, мо оиладор ҳастем, соҳиби 2 писар. бисёр хуб. хушқадам, шумо ҳам ба ин суолҳо посух бидиҳед, дар бораи худ, дар бораи оилаи худ каме иттилоъ бидиҳед. ман 1 январи соли 1993 дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҷамоати деҳоти Муҳаммадулло Абдуллоев ба дунё омадам ва мураббии аввали ман ин падарам, ки дар ҳамон вақтҳо дар мактаби варзишии ноҳияи Ванҷ кору фаъолият мекард. дар ҳамон ҷо аз синни 7 солагим ба толори варзишӣ рафтам ва хушбахтона то соли 2007 ман дар ноҳияи Ванҷ тамрин кардам. баъдан ба шаҳри Душанбе маро падарам овард дар дасти устод Муҳаммадшариф Сулаймонов. аввалин бор ки ман чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар соли 2007 буридам, ва дар дасти устод Муҳаммадшариф Сулаймонов супоридан. ва соли 2011 ман ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмир Раимов рафтам ва хушбахтона донишкадаро хатм кардам ва 1 сол дар клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намудам ва ҳоло дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар клуби марказӣ кору фаъолият намуда истодам. ва ман аз вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон хеле миннатдор ҳастам, ки таи чандин солҳо мешавад ки дар тамоми мусобиқаҳои берун аз мамлакат маро сафарбар менамояд
ва ман миннатдории худамро ба муҳтарам вазир мерасонам ва ба директори ба сардори сардори раёсати клуби марказӣ ва ба онҳое ки маро дастгирӣ мекунанд ман миннатдорӣ мекунам ва хушбахтона ман чемпиони ҷаҳон дар байни ҷавонон ҳастам ва дар байни калонсолон ва боз кӯшиш менамоем ки дар оянда ҳам натиҷаҳои хуб ба даст биёрем ва мухлисон ёру дӯстон касоне ки моро дастгирӣ мекунанд ва балечкӣ мекунанд рӯҳияи онҳоро баланд бардорем. бигӯед ки шумо барои дастовардҳои худ дар мусобиқаи охирини қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар Тошкент чӣ гуна қадрдонӣ шудед то ҳоло то имрӯз? аввалан дар Тошкент бар асоси низомномаи мусобиқа шумо $4000 гирифтед ҳамчун қаҳрамон, шумо бошед $3000. бале. боз чӣ? боз дар баъд аз чемпионати ҷаҳон ки ба ҳамагон маълум аст ки ҷои аввал $4000 буд ва ҷои дуюм $3000, ҷои сеюм $2000 ва инро мо сазовор шудем ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба ҳамагон маълум аст ки ҷоизаи президентӣ аст, мукофоти ҷоизаи президентӣ аст. Ман 3 дафъа гирандаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва ин дафъам дар гирандаи ҷоизаи президентӣ ман шомил шудам ва мо ба ҳисоби 50000 сомон ҷоизаи президентиро ба даст меорем. ҳамин хел шумо бошед бо камтар барои медали ба 40000 сомон 40000 сомон ҷои дуюм 40000 сомон аст аз намуди ғайриолимпӣ ва ҷои сеюм бошад 30000 сомонӣ ва охири сол дар ҷанбасти охири сол мо ин мукофота бояд ки ба даст биёрем. якчара илова кунам ки Акмалиддин Карим ин сол соли барор буд, чунки дар чихеле ки қайд кардам дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия дар мусобиқати ҷоми президенти Федератсияи байналмилалии самбо сазовори ҷои дуюм гардид ва мукофоти пулӣ дар ҳаҷми $7000 яъне ки қадрдонӣ карда шуд. фикр мекунам ин маблағи кам нест ва имсол фикр мекунам ки Акмалиддин умуман ҳамон мусобиқое ки чун ҷоми ҷаҳон гуфту чун ҳамон мусобиқае ки дар Санкт-Петербург баромад кард бо як рӯҳи илҳом бахшид, яъне ки бо боварӣ зиёд шуд ки акнун ин метавонад ки ҳамин қуллаи охирине ки дар ҳамин Тошкент аст ба ҳамин ноил мегарад ва ҳамон бовариҳои мусобиқаҳо боварӣ дошт ки боварӣ омад ки Акмалиддин метавонад ки минбаъд дар дигар мусобиқаҳо яъне ки бо тайёрии хуб яъне ки баромад кунад. хуб, шароити зисти шумо чӣ гуна аст? дар куҷо зиндагонӣ мекунед? оё хона доред? бале, мо дар чихеле қайд кардем дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи махсуми маҳаллаи Махсуми Акбар зиндагонӣ мекунем ва ҳамун ҷои хонаи мо хонаи ҳамун раҳмати падарамон аст. Дар ҳамун хона зиндагӣ мекунем. ҳамроҳи кӣ бу? ҳамроҳи бародаронам ва ҳамроҳи модарам ва якҷоя дар ҳамун ҳавлие ки раҳмати падарамон зиндагӣ мекард дар ҳамун хона зиндагонӣ мекунем ва боз мо умедворем ки меҳнат кунем, заҳмат кунем, бо ягон дастгириҳои хуб мо соҳиби ягон мақсад хона шавем. манзили алоҳида? манзили алоҳида, бале. шумо чӣ? ҳамин хел хайр мегӯянд ки аз ноумедиҳо басе умед аст, поёни шаби сия сафед аст. нақшаҳоятон чӣ гуна аст? нақшаҳои оянда. шумо қаҳрамони ҷаҳон шудед, ин қуллаи баландтарин. шумо ҳам қаҳрамони ҷаҳон шудаед, ин қуллаи баландтарин дар риштаи самбо. агар оянда ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил шавад, он гоҳ боз қуллаи баландтарин мешавад ки барои он саъй мекунед. ва ҳоло чӣ нақшаҳо доред? мақсади мо ҳамин буд ки баъд аз чемпионати ҷаҳон ин варзишро ҷамъбаст кунем ва бо тавсияи устодон, ман устод Маҳмадшариф Сулаймонов, устод Маҳмуди Абдулло ба ман тавсия доданд ки ту 1-2 соли дигар машқи тамрини худро идома бидӣ, тайёрӣ бубин. мақсад боз ҳамхел дар чемпионатҳои ҷаҳон
баромад карда парчами Тоҷикистонро баланд бардоред. یعنی ماه январ 32 ساله میشوید ماه январи соли оянда و امکان دارید که باز در دو سه چمپیونات جهان شرکت ورزید خیلی نه تو سنی 35 дуруст аст чихеле ки Акмалиддин гуфтанд ҳозир Акмалиддин шанси хуб дорад. Акнун бубинед ки тӯли як сол Акмалиддин ҳатто аз ватан берун буд, машқ мекард, дар машқҳои дастаҷамӣ буд. Акнун фикр мекунам ки тӯли як 3 моҳ бояд ки барқарор шавад боз ҳамун барои саломатии худаш, чунки спорт ҳамин хел аст, варзиш ҳамин хел аст ки бисёр ба ҳамин организми инсон бисёр зараршам ҳаст. баъд дар баъзи мавридҳо фикр мекунам ки ҳамин Акмалиддин баъде ки қаҳрамон шуд аз майдон баромад, мо дидем ки ҳолаташ бад буд, қариб ранги рӯш сафед буд, чунки он бисёр қувваву энергия бисёр сарф карда. ҳамчунин баъд бисёртар мо дидем ки ҳатто қабл аз мусобиқот пош лат хӯрда буд дар ҳамин ҷамомади машқии таълимӣ ки дар шаҳри Торшан гузашт ва ба ҳама нигоҳ накарда ҳама чиро фаромӯш кард, саломатии худро сарфи назар карду ба ҳамин роҳ рафт. вагарна метонистам ки мегуфт ки ман имкони пурра надорам дар ҳамин мусобиқа ширкат варзам, лекин ҳамин ба мақсадаш расид, қаҳрамон шуд. фикр мекунам тӯли як 3 моҳ баъд ки Акмалиддин дар айни ҳол бояд барқарор шавад, барои саломатии худаш бояд дунболи саломатии худаш шавад. баъдан фикр мекунам ки баъди соли нав бо нақшҳои дигар дар назди Акмалиддин мемонем ки дар кадом мусобиқаҳо, дар кадом ҷамоматҳо яъне ки машқ кунад ва тайёрӣ бинад. خوشقدم نقشه‌های شما چگونه‌اند؟ нақшаи ман ҳоло 11 декабр як мусобиқае дар шаҳри дар Федератсияи Россия Дзержинск дар онҷо иштирок менамоям ва баъдан як моҳ 2 моҳ машқҳои яъне физикиро ба роҳ мемонам ва аз моҳи феврал яъне боз ба кавёр ба ҳамон қолини варзишӣ даромада тайёрии худро мебинам ва дар соли 2022 ман бояд ба алалхусус ба 4 мусобиқаи байналмилалӣ то чемпионати ҷаҳона иштирок кунаму ва баъдан тайёрии худамро дар нақшаи худамро дар чемпионати ҷаҳон яъне месанҷам ки чӣ хел. феълан хушқадам ба ҳамин мусобиқоти байналмилалӣ ки дар шаҳри Дзержинск Федератсияи Россия баргузор мегардад, ин даъват шудааст. ҳамчун як аз минтақаи Осиё дар вазни 64 нафар 8 нафар даъват шуданд. аз он ҷумла хушқадамам даъват шудааст дар он ҷо бояд ширкат варзанд. ستاره‌های همین نمود. бале ва дар он ҷо мукофотҳои пулӣ молӣ ҳаст. аз ин хотир баъди ҳамон мусобиқот фикр мекунам ки тӯли як моҳ баъд ки Акмалиддин барои барқароршавии худ бояд ки кӯшиш кунад ва баъдан соли 2022 бисёр чорабиниҳое ҳаст ки дар тақвими Федератсияи байналмилалии самбо ки чандин ҷоми ҷаҳону чандин ҷомҳои Осиё яъне ки баргузор мегарданд қабл аз чемпионати ҷаҳон. ва фикр мекунам ки хушқадам ҳозирам орзуи ҳамон қаҳрамони дукаратаи ҷаҳонро дорад, чунки гӯштӣ нишон дод ки хушқадам аз дигар рақибон пас нест. ҳатто дар вохӯрии ниҳоие ки баромад қариб 80% мухлисону доварону варзишгарон ба хушқадам тавсия медадем ки овоз додам ки ҳамин хушқадам қаҳрамон мешавад. лекин варзиш аст, лекин чунки хушқадам мешиносанд, ҳама медонанд, гӯштинашам медонанд ва фикр мекунам ӯ шансе дорад, ӯ қобилияте ки дорад, имкони хуб дорад ки бояд ки аз ҳамин доираи машқу тамрин бояд набарояд. фикр мекунам ки ҳам тибқи нақшагузорӣ монанди Акмалиддин як чанд ҷамоматҳои машқии дастаҷамиро агар дар дигар кишварҳо баргузор намояд, ба фикрам ки барои фоидаи худ мешавад ва як бо тайёрии пухта, як тайёрии хуб метавонад ки дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ баромад накунад. меҳмонони азиз, барои ширкат дар ин суҳбати мизигирд ва суҳбати ҷолиб аз шумо сипосгузорам ва хоҳонем ки он нақшаҳои дар пешистода ҷомаи амал пӯшад, орзуҳои неку ширини шумо ва мо шуморо боз дар майдони набард бубинем, аз ҳунари волои шумо
ҳаводорони варзиш баҳра баранд ва ба шумо муваффақиятҳои тоза ба тоза орзумандем ва худо кунад ки самбо намуди олимпӣ шавад ва шумо ҷаҳду ҷадал кунед ки дар бозиҳои олимпӣ ширкат варзед. агар то навбати шумо ҳам набошад, нарасад, бигузор шогирдони шумо ба ин муваффақ шаванд. бо ҳамин орзую нияти нек барномаи мо ба поён мерасад. аз шумо бинандагони азиз хеле сипосгузорам. тансияту шод бошед.